мавзӯи дигар реди навбатии кормандони милитсия ки бо мақсади назорати раванди таълим ҷараён гирифт дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ бизнес ва сиёсати тоҷикистон гузаронида шуд. тавре ташаббускорон аз натиҷаи рейд иттилоъ медиҳанд беназоратӣ донишҷӯёнро бемасъулият кардааст. тафсилоти мавзӯъро дар гузориши навбатӣ тамошо кунед. шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд реди навбатии худро дар донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон гузаронид, ки мақсади он таъмини меъёрҳои муқаррар намудаи Қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таҳсилоти олии касбӣ ва таҳсилоти касбӣ баъд аз муассисаи олии таълимӣ ва санҷишу назорати сифати таълиму тарбия ва муносибати донишҷӯён ба ҷараёни дарс дар ин донишгоҳ мебошад. риоя накардани талаботи низомномаи таълим, яъне дер ба дарс омадан ва бетаваҷҷӯҳӣ дар пӯшидани либоси дарсии тавсияшуда ҳолатест, ки гурӯҳи кории милитсия дар якҷоягӣ бо омӯзгорони вобасташуда ба қайд гирифтанд. чунончи 30 нафар донишҷӯ бе либоси дарсии тавсияшуда ва 24 нафар баъди соати 8 ба дарс ҳозир шуданд, ки донишҷӯёни факултетҳои инноватсия ва телекоммуникатсия, молия, бизнес ва идоракунӣ мебошанд. ҳолати мазкурро, ки бозгӯкунандаи беинтизомӣ дар раванди таълим аст, милитсия ба корбарӣ накардани маъмурияти донишгоҳ нисбат медиҳад. ин дар ҳолест, ки ҳукумати Тоҷикистон ҷиҳати омода намудани мутахассисони касбӣ ба соҳаи маориф таваҷҷӯҳи махсус дода, рӯз аз рӯз шароити беҳтар фароҳам меорад. ҷавобан ба чунин ғамхорӣ мебояд масъулин бетаваҷҷӯҳ набошанд. ба низомдарории раванди таълиму тарбия ва назорати қатъии иштироки донишҷӯён ба дарсро милитсия яке аз омилҳои фаъолияти босифат дар омодасозии мутахассис медонад. донишҷӯёни қоидаи таълимро риоя накарда номнавис ва ҷиҳати корбарӣ бо онҳо ба раёсати донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон пешниҳод карда шудааст. тибқи реди нақшавӣ дар марҳилаи аввал шӯъбаи огоҳонӣ ва пешгирии ҳуқуқвайронкунии ноболиғону ҷавонони раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд иштироки донишҷӯ ба дарс ва риояи либоси тавсиявиро санҷад. дар марҳилаи дуюми чорабинии ҳуқуқӣ омодагии омӯзгор ва донишҷӯ ба дарс санҷида мешавад.